Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хело боз шуд ки дӯстон дар канал хонаҳои фурӯшӣ напартофтаем. Аз ин пас дӯстон дар канал хонаҳои фурӯшӣ аз ин баъд мешавад. Дӯстон дар канал обуна шавед, лайк кунед ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. Нашод реклама ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон барои фурӯхтани хона. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино-2, кӯчаи Арғувон, рӯбарӯи бозори Кушониён дӯстон. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ҷо аст. Ин тараф роҳе ки мошинраваш дӯстон, ин мости мошинраваш то мехӯред. Аз он тараф роҳи пиёдарав кӯпрук дорад дӯстон. Пиёдарав 500 метр аз шоҳроҳи Калон, аз ин тараф бошад роҳи мошинрав 1 километр роҳ аст дӯстон. ду дархона, ду ошёна аст дӯстон, 44 квадрат. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши кӯча омадем. Кӯчаи Арғувон гуфтем. 500 метр роҳ ба пиёдарав дӯстон, 1 километр роҳ ба мости мошинрав роҳ дорад. Роста ки мебинем дӯстон, бари мактаб қати то мехӯрем тарафи дасти рост. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ду ошёна. охири ана ҳамин кӯчада якум кӯча мешавад бари мактаб аз тарафи дасти чап дӯстон. хоб дӯстон, ин замин надорад, сотиқ надорад. аз тарафи дасти рост анамин хел анамин бинои хонаи фурӯшӣ аст. ҳозир даромада полни маълумотша метиҳем дӯстон. ростаки кухня мешавад дӯстон, студия кардагиам. хона ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. аз тарафи дасти чап зимни як комнатаи майда кардагиам. дар ин ҷо бошад дӯстон як санузел аст. ванна ва ҳоҷатхона, канализатсия дорад. полни кафе. роста ки лисенса мебароем ба дуюм ошёна. дар дуюм ошёна як хонаи меҳмонхонаи калон аст. об свет ҳаст, мушкилӣ нест. якто кондитсионер, телевизор ҳаст, кресла дивоно ҳаст дӯстон. ду тирза аз тарафи берун. квадрат аст, 44 квадрат аст дӯстон. опшана ҳамин бино 44 квадрат бе замин. хоб дӯстон, як боргар такрор мекунем. хонаи хоб дӯстон, як бургар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино-2, кӯчаи Арғувон, рӯбарӯи Кушониён, бозори Кушониён дӯстон. пиёдарав 500 метр роҳ аз шоҳроҳи Калон, аз пеши бозор, аз мошинрав бошад 1 километр роҳ то даруни ана ҳамин хона дӯстон. ду дархона, 44 квадрат. як хона дар ин ҷо зимни буд, як площадкаи калон дар меҳмонхона дар дуюм ошёна дӯстон. дар ин ҷо кухни гуфтем, ванна туалет дар ин ҷо. об свет мушкилӣ нест, канализатсия дорад. нархи ин хона 250 000 сомон боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 918 44 90 27. як номери дигар дӯстон 005 38 35 353 охираш дӯстон.